یک روزی یک دیها. дар фасли дай кишоварзони деҳаи кӯҳанбунёд дар саҳни ҳавлиҳояшон гармхона омода намуда сабзавотҳои ниёзи аввалро парвариш мекунанд. бо ин усул дар таъмини бозори истеъмолии мамлакат нақш гузошта ҳам рӯзгори худро сомон мебахшанд. аммо сардиҳои зимистони имсола ба кори деҳқонони ин диҳа зарбаи шадид расонид. аз таъсири он харҷҳо ҳам зиёд шуда, вале маҳсулот ҳанӯз пухта нарасидааст. Инаму 7 сотиқ боша, иҷода 3000 дона ноҳал ҳаста. 3000 дона. Хоб. Инаму камтар фурухтиму, неки инаму ҳозир зимистон шид. Ина охираништа омад. Ха иншаллоҳ ҳали ҳаста ҳосил. Бас худо хоҳад иншаллоҳ, худо барака бите, иншаллоҳ мешава. воқеан бинандаҳои азиз, сардиҳои зимистони имсола дар кори деҳқонони деҳаи кӯҳанбунёд низ бетаъсир намонд. вале деҳқонон кӯшиш доранд бо умедвории зиёд киштҳои коштаи худро, маҳсулоти коштаи худро аз маҳвшавӣ эмин бидоранд.